Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Оилавии мо. Дар муддати ин чанд вақте ки ман влог сёмка накардам, хеле ки медонед дар Тоҷикистон интернет камтар безебай. Имрӯз хостам камтар влог сёмка намоям. Имрӯз ҳамроҳи кӯдакон ба Хуҷанд рафтем. боғи камоли Хуҷанде омадем. Беҳад ҷойи хушрӯй аст. Хостам камтар сёмка намоям. раҳмат ки дар комментариҳо суханҳои хуб навиштен, аз ҳоли мо пурсон шуден дӯстонам. Аз ҳар яки шумо миннат дорам. рӯзҳои наздик иншоаллоҳ сафар дорем. боз ба Москав меравем иншоаллоҳ. вайфай доштааст ин боғ. толка симкарти Тисел пайваст мешавад. беҳад ҷойи хушрӯй. ана инҷа бошад ресторан. бегаҳ ҳозир соат 5:20. бисёриҳо дар бораи хонамон навишта буданд. хеле ки дар навори пешина гуфта будам ки ремонт дорем. чо карден, буд карден гуфта навишта буданд. иншоаллоҳ рӯзҳои наздик камтар хонамонро сёмка мекунам ва дар канал мемонам дӯстон. метавонед тамошо кунед. ана бевақт шуд, вақти шом шуд, акнун ба хона меравем. салом дӯстони азиз, имрӯз хостам дар танӯр нон пазам. бори аввал ки худам тайёр менамоям то охир. намак, равған, дурӯш, оби ҷӯш, намак андохтам. дар ҳаётам бори аввал то охир худам нон кардам. ана акнун оби гарм андохтам. оби ҷӯш. равған андохтам. акнун дурӯж меандозам. ордро аз элак бехтам. акнун хамир мекунам. қариб хамири мо ҳам омода шуд. акнун болояшро дам мекунам. 2 соат ёки 3 соат меистад.
بالایش رو با کرپیچه دم کردم. این خانه خوشتامنم می باشد. در خانه خوشتامنم بار اول نان پختم. 2 ساعت شد. انا خمیر ما هم رسید، تیار شد. خوش رو رسید. mayda زوالا کردم. کرد زدم در گردی همش. نیمش رو راست کردم. در تنور علو کرده بودم. انا تنوری ما هم آماده شد. انا اکنون نان رو می چسبونم. انا چسبوندم. به تنور توریک قشر معلوم نی. انا نان ها رو از تنور بیرون کردم دوستانم. به نان قشر با مزه. امیدوارم که به شما نیز پسند آمد. خیر باقی در امان الله باشین.